салому дуруди бепоён ба кулли мардуми сарбаланди тоҷикистони азиз, ба муҳоҷирои меҳнатӣ, ба мусофирон, ба тоҷикони берунаи марз. имрӯз хостам як наворе кунам оиди теплитсаи акаи Қурбоналӣ. хотиррасон мекунем ки ҳозир дар бораи теплиса яъне гармхонаи ӯ мо сухан меронем. як наворе карда будем вақте ки устозо омада буданд. хонаи мада навор кардан оиди биягумусу вай ин наворо мо партофта будем. хоб баъд хонаи устод акаи Шералӣ рафтем, биягумус Ваҳдат, унҷа да бо навор кардем оиди ана пистаҳову оиди ана чормағзову дигар чизо ки шумо шоҳид ҳастем ки мо навора карда будем партофтем. ва инҷо як малолӣ шидай, як камтарак нофаҳмӣ шидай акаи Қурбоналӣ ки вай устоди манай. ман павлониёро айвай оварда будам, баъд гармхонаша навор карда будем. ҳамура ба саҳми шумо мерасонам. хоб хотиррасон мекунем ки акаи Қурбоналӣ номрои телефони вай 919369132 ҳастай. боз такрор мекунам 919369132 метонен оиди харидор кардани ниҳолҳое ки аз теплиса вай ба фурӯш мондагиаш шумо ба ҳамин рақамҳо занг бизанед. хоб як чизи дигар гуфтани ҳастам бародарони қандам. як ҳайдае гирифтани ҳастам ки оиди як зан модар ки вай иқдом гирифтааст ки ҳами биягумус ва кирмакҳои Калифорнияра истеҳсолша худаш ба роҳ монад. ин модари меҳрубон сайти интернетиш биягумус ягонаи суғдӣ мебошад. биягумус ягонаи суғдӣ. шумо метавонед ки дар интернет дохил шавед, дар ин сайт обуна шавед ва қатъи ин модари меҳрубон ҳамчун занҳо ягон саволу ҷавобе бигирен аз ин модар. барое ки бисёр занҳои деҳот ба мардҳо мисол вай намекунанд, тамос намегиранд, гуфтугӯ намекунанд. рӯи дини мубини ислом хел ҳаста ки номаҳрам қатъи гуфтугӯ намекунанд. агаре мо айрӯи инсоф ҳисобу китоб кунем, ҳами гову молу гӯсалаву тапаку ҳами коруборҳои ҳами оиди гову мол ба гардани занҳо аст. мо саҳари хонада ба ҳазур хобем, зан модар мехезад, меравад таги пои гова мекашад, гӯсаларо ҳуй мекунад, илон мекунад, меҷӯшад, гова меҷӯшад, мегирад мебиёяд ба мо ширчой мекунад, ба мо гарсӯз мекунад, баъд моро аз хоб бедор мекунад, бихезен бихӯрен мегӯяд. шаҳвари меҳрубон бихел бихӯ, мисол фарзандакон бихел бихӯрен мегӯяд. агар аз рӯи инсоф ҳисоб кунем, ҳами порӯи говам ин ҳаққи ҳами занҳо аст ки хел истифода мебаранд. яъне даъвогаранд ин занҳорам. мегиранд тапак мекунанд, мисол вай мекунанд, алов мекунанд. хай короша шумо худтон медонем. барои ҳами мо ҳичи гуфтанӣ нестем, бигзор бикунанд. ин модар манами биягумус ягонаи суғдӣ, ин модар иқдом гирифта ки мо худмон ҳами истеҳсоли биягумуса ба роҳ мемонем. касе ки мисол дар деҳот зиндагӣ мекунад, ба ҳамин сайти интернетӣ ҳамин модар бидрояд, саволу ҷавоб кунад. чӣ хел истеҳсоли биягумуса ташкил кардан, чӣ хел аи фоида гирифтанай. барои ҳамин бародарони қандом, ҳозир риштаи сухана дароз намекунем. ҳозир баъди ин навор, баъди ҳамин наворе ки ман ҳозир гап задам, баъди навори хонаи акаи Қурбоналиро мемонем ки ба саҳми шумо мерасонем. шумо тамошо кунед ва фикру мулоҳизаҳои худро дар зери комментария нависед ки ман ҳамаи комментариякҳои шуморо хоҳ хуб бошад, хоҳ ганда бошад, хоҳ чизе ки меген намеген ман мехонаму, кадоме гапи хуб гуфта бошад ҳазор раҳмат, кадоме гапи бад гуфта бошад ҳаволаш ба Аллоҳ месупорем. با تفیقتا همه تا دوست می‌دارم، همه تا نقد می‌بینم، نوارها ولی
дар пеша зиндаву сарбаланд бошед. мо ҳозир ба сӯи хонаи акаи Қурбоналӣ ба гармхонаи ӯ ҳарду бо ҳам тамошо мекунем. салому алайкум бародарони қандим. ҳозир мо дар пеши устоди муҳтарам дар парники устоди муҳтарам як тифлиса тифлиса бигирем. парни мегам ба тоҷикӣ дар ҳамин ҷо мо ҷой дорем. ҳозир авай кардем гап гузор кардем. ҳозир бародари қандим ман ҳам бодом чанд сола ҳамин баста ихе айдонаш кӯда буд мира инам 3 сол ям сем сола бародари қанд меки 3 сол мана бодом тапа тайёр шидаге мана бодом тайёр мана бодом тайёр якум бора бодом адид бодом але дар дуруни теплица да мана бодом мана ака Қурбоналӣ бодомо ака Қурбоналӣ мана баста мана ина яки чиқар бастагия дуруни теплица да бодомо ака Қурбоналӣ дуруни теплица да хоб беғарзи ака Қурбоналӣ иҷора нигоҳ кунед иҷора нигоҳ кунед ниҳол ина бодома ёро чиндагиам хоб иҷора бодома чиндагиам хоб ана иҷада бародарони қандим инами лимоно ака ҳозир инами лимоно чанд солан ака ҷони ма 2018 сол оварда кӯда будем ира ҳамин лимонора коридагиен мошолло хоб ина аҷа бо нигоҳ мекунед ҳамин кӯчатои бодом фурӯши ира кай мисол кай савдо мекунед ҳамин кӯчатои бодома мисол кай тирамо аввали баҳор кадоме ки мисол бодом харидания ина диден бодома диден кадоме харидания мисол аимҷа акай Қурбоналӣ мисол вай мекунам кӯчати ҳамин чира лимонам дорен ака кӯчати лимонам буда лимонои брабгишо меброим ина иҷа биёда ина иҷа биёд устоди муҳтарам ина лимона нигоҳ ки лимона ина хишаи лимона нигоҳ ки хишои лимона ина капка буд ҳамаша биёгам задагия ина лимонога лимоноро нигоҳ ки лимоно и дар гиҷоя хотиррасон мекунед дар ваҳда дар деҳаи ҳақиқат балдирғон ҳақиқат ҳозир мана и акай Қурбоналӣ теплиса калон дора худо хоҳад иншоалло ҳамаш аст ҳам ниҳоли бодом аста ҳам ниҳоли мисол ина кӯчати вай аста ана лимон аста бародарони қандим ҳам павлония дора устодай модаи брат табза табги намебанд яка сим ай тагш арматур камака қавс мегири айлав баулава баъд ай болоам чӣ метӣ сим мекаши баъд ӯ ам ранги турник ранги турник баъд моҳи декабрда хушрӯ канаткакна медурорӣ не ҳамин хел як гуфтора як гапай ки ҳамин дар гуҷа макони ҳамин лимон ака Қурбоналӣ ҳамину макони лимон дар давраи саюз ҳамин тоҷикистон вай мекана содирот мекана гиҷо буд қумсангира ҳамуҷада як чи ба назари ман меомад гӯшои ман ҳамин хел овоз меомад ки мегуфт ки дар қумсангир касе лимон надора эмон надора ҳамин хели гап буд шинда будем касе лимон надора касе эмон надора мегӯям барои ки уҷа макони лимона бояд лимона бушунӣ дар ҳамин ҷое ки гиҷоеда тоҷикистони азизда гиҷоеда ки мешава ҳамун чиз ҳамуро шунодан дар кор қумсангирда мешава мисол ана лимон бояд бишунонем мешава ҷиликулда ана анор мешава ҷиликулда мисол ҷои гарма моҳӣ мешава мирсаи айли ҳамодинда моҳӣ мешава бояд ҳамуҷода макони макони чи моҳиё ҳамуҷода бояд оро бикунем бояд и хел несте ки ҳар кас ба дили худаш ҳар хел вай кина ҳар чиза бар равиши иқлимуш бар равиши ки ҳамун ҳосил мегири айуҷа ҳосил мегирад ман иҷа бо апелсин дошта ина апелсин бои апелсин вай мешава якум сол ин ака омада бастаи вай кардааст ана кӯчаташ хоб е қанзан мошолло ака Қурбоналӣ мошолло фовои оди тарбуз тана гирифтӣ
Karbusta. Lekhan kazan, Ahsan Bey Barodar. Monoy kuchat uno ay chi ay kırgal mi agronom. Ama ya başak mi ama işol ne olmaz ne biraz mazaj girip ne olsun olmadı. Baba ji tamam. Tamam diga çi yagom çi hasta doğrusun nakardan barodat Gürftan. Ama yani çi değil tamam. Aynen kuchatı çi ancira sayına. Fırışı. O yine bu kuchatı anciran doşta. Bir sonra işleri sırkam tazar dışam. Ham anciri sırk bu da ham anciri zar. Limonu naci yora bastan dar koyar mısınız? Ozmi. İra aka. Armaturi borikay. Aha. Chansmay guf 35 may guftan chiya 6 metray. Har yakta armatura mebande u baynu har 2 metr pasda ay bolo 3 mefrori. Mefrori rangi turnik amira ира истикарда апки кашол мекунем дар кор шавад 2 та мекунӣ як қисм барои болуш ранги боғ интенсивия ку севора мекунам ку чӣ мекунам ой вазбин мешава я лимон қариб 100 кило мегирад як чизи дигар хотирасон кунам ку ҳамин лимон марам кардагиам ҳамин бобитон тамоми кора ҳамин охиран блогери буда блогериш кардам дар охиран ро як лимон агар бовар мекунӣ шумо харбуза вора иним қария оҳо дидаки харбуза вори ман овардам хеле харбуза вори калон харбуза вори шуданам хеле лимоно ҳаста хеле ман кардагиам бо овоз зерзамини баланд шуд мои парвар шудем ойро бо канду пасту сай рафтем бо як ҷои майна дидена поёни ҳамун як селектора чӣ ҷериш я тағорат аз ҳақ шид як оварат буда гу таки денҷа ҳоли ина уҷа як дута кули майя кадани ака ина шо и акам химиш дагадани май химимай химиш дагарда бе пул метум тагия ина ака як чизе да як чизе расм я урфу одати тоҷики як бе пул мегана ох як рози кандар кор ва ту дорам сандар сафеди кати дора мети ака дора абзат намети акина ака қурбонали мешава ки син аиҷа шикоф мекунӣ мекунене ки поя қатӣ меравад баъд дигим чиша мешавад турник ранги турник обязательно кардан дар кор ҳози кардан дар кор баъд моҳи декабрда хушру канатка карда ҷуборотон майдаи бадай ягом чи ёфтати ягом агроном пири бачи дега омада кор карда наметавонад дар бефара